салому дуруд ба шумо бародарон ва хоҳарон аҳли ислом. Имрӯз як чизи муҳима ба сами шумо мерасонем. Ин ҳамин бародар қариб 250,000 ку бой додагия, яъне ки аз даст додагия. И корбор дар ман мешавад, дар шумо ҳам мешавад. Мо бояд якдигариро огоҳ кунем ки дар ин фиреби хеле мошеннико нағалтем. Ин ҳамин аз 3 рӯз пеш WhatsApp без ҳар айхо хестем, ай WhatsApp ин ҳамин бародар омада ки Абдуллоҷон ма да 50,000 срочно парто. Ма обратно ҷавоб метавонам Абдулкаримҷон. Ои чӣ хема ягон вақт ма пул намепурсидӣ? Ана ҳамин гуна WhatsApp ҳамин бародара ку погиза заламат кардиян. Ҳоли қадиш гап мезанем ки чӣ хеле заламат кардиян ва чанд қариб 250,000 зиёдтар ага. Чанд қариб ҳамуқа. Қариб 250,000 убит карди даи бародар. Ина нигоҳ кунем ки бояд мо огоҳ кунем. Ба ҳамин хотир пеш аз ҳама навора ҳатман то ахира тамошо бикунен ва лайк монен, комментария дар зераш бинависен ки шумо ҳам дар ҳамхелии мошеннико ғалтидагиен ё не. Ина ин бародар бечора хидмат дурустид ки миём ина нав омадам пешиш ина ки суҳбат мекунем. Гуфт ки ака Абдулло ҳамира да ҳама бирасон. Яъне ки да шумо ҳам бирасонам, да хидмат да дигароне ки ҳоли надидиян наҳора бояд мо партоем ба о бинан ки мо дар дасти ҳамхи мошеннико нағалтем. WhatsApp бечора заламат карда даромадиян 205 чанда контакта? 340 контакт. 340 контакт а? ҳамашда рӯй кардем. Ҳамашда як сабшин чӣ хеле буд, ҳамух як намуд рӯй кардем. Чӣ намуд рӯй кардем? ҳамун чӣ хеле ки дар шумо рӯй кардам, мақсад то саҳари рӯза ин ба забони орисӣ чӣ хеле ҳамисондагӣ буд ки то саҳари рӯза мақсад метавонӣ мада 5,000 қарз дода монӣ. Мада 50,000. 50,000. Ҳамада ҳар хел партофтагӣ ана? Ҳамада ҳамин як сума партофтагӣ, баъд кадомеш ки мақсад ҷавоб додагия гуфтагия ки чӣ дар ки ҷо чикор кардан дар корай, баъд ҳамо мақсад сум партофтагиан шуд. Сум партофтагиан. Номери карташон чӣ хеле ки шумо дар ки буд, номери карташ кати сабшини ҳамош. Охир ман медонам ки агар доим ягон чи мо мехаридем нами пеш бародар меомадем ягон гӯштои свежи мясо ҳалол кор мекунад и бародарам меомадем ҳам вақт дар Сбербанкш мепафтем. Ои МТС банк буда? Ман худам ҳайрон шудам ки и чӣ хел шуда ки ҳамин хемаку ба хотири шумо ба ҳамин хотире омаде ки ҳамин бародаре ки ҳастанд дар ҳамин тиҷорат каму зиёд беш кор мебаранд. Мо хостем ки ҳаморо як огоҳ кардан монем ки дар фиреби ҳамин хел инсонон нағалтанд. Аку муҷоти мо ба ҳамин хотире ки мо аишка ҳеҷ талаб намекунем ки дар ҳамин чизе ки дар сари ман шуд дар дигарон нашавад. Дар дигарон бародари муъмин ҳамин аё. Я чи ки дар шумо расид ман мақсад он соате ки вақта ай саати 6:30 саҳар то 9:30 рада дар байни 3 соат ҳамин корро кардагия 250,000 гирифтагия. 250,000 акуни як нафар не ҳар инсоное ки мақсад мана медонистанд ҳамо сумои ҳар хел партофтагиан. ҳамин зиёдаш ай 60,000 сар кара ба 10,000 40,000 20,000 ҳамин хели партофтагиан. Будан инсоное ки мақсад як бор талаб кардан бо дуюм карат бо талаб кардагиан шуд. Ваҳ бача як бор партофтагиан бо дуюм карат бо иқоматони гуфтан. Ба ина мада як суол ба миён меояд ки дар он ҳолате ки заламат кардан шумо ҳамин худ даромада WhatsApp натонистед? Ман дар он ҳолат ростиш дар ҳолати монди кор будам вақте ки ҳисоби кор камтарак хачқи худатон шаврӯз медонед ки ҳисоби коригар камбуд будам, мақсад шаво камтар кор кардем. баъд шав дер рафта будам, саҳар вақте ки хестам ҳамин ҳолат ҳамин сабшениҳо хеле зиёд омад. Не то ки хел сабшени WhatsApp ман дар дигар тараф чанд намуд банкҳо дар гирифтен оформид кардем. Зиёда ягон 17-18 намуд банкҳоро гирифтен, мақсад заявка рӯй кардем барои принат кардани ҳамун части банк. Акӯи чоша бисёр успеҳ кардем, буровардем ай банк удалит кардем, бисёр шаковай нашуд. Нашид а? Ну хай чӣ хеле будам буд ки мақсад камтар ҳамун аккаунта гавани удалит кардем. Аккаунти ҳамун WhatsApp полни удалит кардем? Аккаунти ҳамин худам удалит кардам, погиза тоза кардам. Полни ачтид ки тоза кардем. Шуморо ягон ҷо занг назадан ки мақсад чӣ хеле мошеннико ин банкҳо ҳастанд ки занг мезананд? Не ин банкҳо ягон ташмоҷия накардем, ба мо ягон ҷорам нарафтем. Ростиш мо ҳақиқатан ҳамин чизе ки ҳаст мо хостем ки با واسطه شما دیگر برادرها رسانه‌ای که همه چی دست راستی برادران ما باوری نکردم عبدالکریم جان باور نکردم. من خودم گفتم که برام یا بینم شه اینا در قدم پیش همین اورا کردن کو تمام تلفناش دیدم کو باور که تمام گلوساشون هست بیچاره همون شناساش که وقتی که 300 چند کانتاکت 350 کانتاکت 350 کانتاکت 350 کانتاکت هم یک اس ام اس پارافتگیان کو در یک دقیقه گولوس پارافتگیان اکا کریم جان او خود خیلی محتاج پول نبودی. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. حاجی را کیدا پارافتگی ما دا پارتی چیکا پهیلا نفهمیدم. اوجی همین گلاسا های گوش میکنی اترت دامنو مت میگم امتیاز بانک من کاری اومده سه پارتی سه ماده خود پارتوفته سه که اگون همین واتساپ روز شوری موری کردن
ما هم بالا تا گرفتار نشیم ё ки и карта дига буд чӣ да инҷа партоем бо авсо навистаган ки срочно чи ма да картам да хона мондагия я ман мақсад ба забони ҳамон русӣ гап задам бисёрш ба забони русӣ аку ман бисёри рафиқо хиё фикри даронам ки ман ягон ҳолати камбутӣ ягон ҷое ҳастам ки ба забони тоҷика ҳарф зада наметавонам ва ё ҳама хеле харокариян чи ягон ситуатсияи безеб даи ягон ҷо даи бачаҳои худомонам бачаҳои худомон бисёр тапафтам мо дигаррорам ман ҳаракат кардем ки дар дигарро такрор нашава ҳамин кор. бале бародаро ин кор дар ҳама ҳамеша гуфтум ки аввали наворда ба ҳам хотир ҳар қадаре ки метавонед ин навора паҳн бикунед ба гӯши ҳамаи ҳамватанон бирасанд ватсап дам хеле кор мешава ки машинкӣ кунанд айтани шумо гап зананд инчунин одноклассник дам мо бояд зирак бошем ҳама вақт ӯ дар ҳолате ки шумо мисол хоб буден чи ман медонам ки шумо доим барвақт мерен чи ай танқисии бачаҳотон коргаро намерасад ҳозир камтаро вобаста ба метавонед ки дар масъалаи кор чӣ намуд коргар хая ки мешавад ки ягон кас мо дар ҳозираш муроҷиат мекунем ба бародаре ки мақсад кор дар корайшона барои нами гӯшт адвалка устуҳон ҷудо кардан хай натонистагишам наметонистагиш бошад биёд дар муддати кӯтоҳ ёд метавонед хитон ёд агар секрет набоша ҳамон музди меҳнаташон чанд қадр хай бинан ӯ фаҳманд музди меҳната хеле музди меҳнати хуб метиҳем бо агар айкориш ҳамин ҳозира ака музди меҳнат ягон ҷои пинҳонӣ нест чизе ҳаст 75000 музди меҳната ҷои хурдухӯрок ҳамаш ин средния мақсад бо ай ҳолате ки мебинем шароитша бо чӣ хеле мо зиёдтар кара метиҳем ҳамин ватсапҳои рӯи ҳамин экранда бешхе ин реклама нест бародаро ин ҳамин бародар ки коргар надошта бечора худаш кор карда то соати 6 саҳара рафта 6:30 ки хор рафта аз фурсат истифода бурда машинико дуромадиян покиза ҳама гуфтим гапа абшарит кардиян ин қадар пул шуда қариб 250,000 ин кори пули кам нест ҳозирада ҳам хинестан бародаро ба ҳам хотир ма гуфтум ки максимально бародаро ин не реклама не шӯхия не ҳазла ин видеоро паҳн бикунем мо бояд ҳушёр бошем ки мора дар ҷои инами шояд фардо набошам шояд шумо бошед ба хотире ки медонам ватсап ҳам полне зламат мекунанд ё ки айтан одноклассник мекушанд бояд мо ҳушёр бошем ё ки ягон кас мода навист ки фалони пожалуйста мне помоги вот я такое дела обязательно шумо дар номераш занг бизанед занг бизанед голотша бифаҳмед бигӯен ки фалони ҳамин худоти ки мисол мо дар ҳамхе нависестиян ки чи айтанат пул парто шумо ҳатман голотша бифаҳмен дақиқ кунен голотша бифаҳмен вай ки ҳокув ана ба номерашда пул партоед ина вақти ховай бечора чанд кас 250,000 таи 300,000 кори шӯхӣ нест хулоса ки мо ин навора ба ӯ хотир кардем барои худнамоишӣ нест барои ин кор мешава ки дар ҳама бошава ҳамхе неста барое ки огоҳ бошам огоҳ бошен ҳушёр бошен ҳоли машинико пално бисёри бачидаги ҳозир ҳамин система кади бисёртар роҳи пул овардан ба ҳамин система барам ҳамаро огоҳ кара мемонем ки эҳтиёт боша фарқ надорад ки ҳаст нест бале ки ҳаст нест ба ҳам хотир хай аки ба хотири ира кардем ки бечора ки худаш кор карда коргар надошта ина биёян касе ки гӯштозакун боша бекор боша ина бо биёян муроҷиат кунанд номрои бародарда лекин мақсади асосии видеои мо дар ин набуд ба чӣ хотир мо ин видеоро кардем ки шумо ҳушёр бошен боз ҳам мегӯм бигирен ҳар қадаре боша паҳн бикунен класс монен поделиться бикунед то ҳамин видео боло бихеза тамоми ӯ бародаро хоҳарои ки дар Москва фарнато дар ки ҷое ки кор мекунанд аз ватсап дар ватсап кадиян фиребира метавонад ки ватсапи шумо дар будроян бо дига мекунад ё ки однокласс ё дига сайтода ҳам хеле шуморо фиреб накунанд ин ҳамин буд мақсад боқӣ ҳеҷ майлаш дар амони аллоҳ бошен.